ман анамон одами ёшу камбағалро интихоб мекунам. Барои чӣ? Барои он ки вай кас қадри манами зиндагия мефаҳмад. Зиндагия медонад, меҳнат ки кардагӣ ҳастанд, ба анамон меҳнат содиқона инчунин ба ҳамин зиндагиам қадру қиматаша медонам ва барои ҳамин ман анамин шахса интихоб мекунам. Одами бояд не. Аслан имрӯз ҷавонон ба ин синни сол нигоҳ намекунанд ва албатта он шахсеро интихоб мекардам ки зиндагиаш хуб бошад, аз зиндагӣ бохабар бошад ва ҳаёти зиндагиро пеш бурда тавонад. Во-первых, для меня возраст не имеет значения и богатство. Если у человека хорошее, доброе сердце, хороший характер, то я вышла замуж за такого человека. Деньги, это все временно. Они приходят и уходят, а характер остается. ман шахси калонсол ки мисол таъмин карда метавонад ҳамонро интихоб мекардам агар мисол бигам. Пири бой бошад за мо чӣ лозим аст? Вақте ки вай пир аст ба мо намега мо духтари ёш ҳастем. Вақте ки бачаи ёш бошаду камбағал бошад, ҳамон сами главни дар худи одам дар худи одам маъқул бошад. Лек дар давоми зиндагӣ пастию баландӣ дорад. Мо метавонем ҳамон камбағал, мумкин ҳамон бачаи камбағал ояндаи худ дурахшон бошад. Мо метавонем зиндагии худро оянда дурахшон созем. В основном я не хотела, ну, конечно же, старый это не очень для меня, но я бы по своему сердцу выбрала того, которого мне нравится. Мне не важно, он богатый или бедный. Главное то, что он, самое главное, чтобы он учился, был грамотным, а деньги это все, оно постепенно придет. Ман агар барои худам боша, бача ёш маъқула ине ки падару модарам чиро мехоҳам, ҳамонро интихоб мекардам. Манда падару модарам чӣ бугум наздиктаре гапо шуд. вақте ки бачаи ёши камбағалро мегирию, вақте фарзанддор мешавию, ба ягон чиз умуман ба чизи оддӣ муҳтоҷ мешавад фарзандат, ниёз ба ягон чизи оддӣ мешавад, ту ба мушкилият дучор мешавӣ, аз байни муҳаббат ҳам меравад. Шояд дар ҳамин вақт шояд ба ҳамин одами бои пирро гирӣ ҳам мумкин барои ту хушбахтӣ меорад. Хай аввалаш маъқул набошад, шояд дар охир бо гузашти замон, бо гузашти зиндагӣ шояд ӯ шахс ба дили ту маъқул шаваду вақте хушбахтии фарзандро мебинад, падару модар албатта хушбахттарин шахсони дунё мешаванд. Муҳим он аст ки зиндагии ту 100% бошаду бо тамоми чизҳо туро пурра таъмин карда тавонад.